Шукр кун, кори душвори ту орзуи ҳар як бекорчӣ аст. Фарзанди шӯх, гапногӯшкуни ту орзуи ҳар як бефарзанд аст. Кулбаи хурдакак, хонаи майдаи ту орзуи ҳар як бехона аст. Камакак пуле ки дорӣ, орзуи ҳар як қарздорӣ аст. Саломатие ки ту дорӣ, парвояш надорӣ, парвои саломатӣ надорем, орзуи ҳар як бемор аст. Дар лаб табассум дорем, орзуи ҳар як муаммодор ва мусибатзадаҳо ҳаст. Оне ки Худованд гуноҳатро пинҳон мекунад, чанд қадар гуноҳҳо мекунем, аз чашми дигарон пинҳон мекунад, орзуи ҳар як шармандашудаҳо ҳаст. Дилат бехавотир шаб мехобӣ, хоҳӣ шабу нисфи шаб берун мебароӣ, ором, шукри тинҷӣ, ба ҳузур хӯрок мехӯрӣ дар хонаат, орзуи ҳар нафаре ки дар кишварашон ҷанг аст. Пас агар неъматҳоро ҳисоб кунем, охир надорад. Шукр кун, зиёд мешавад. Шукр ки накардӣ, аз кафат берун мешавад. No, I'm waiting, waiting for something, something to happen to me.